ҳамада салом алейкум, бардору Муҳаммад Шарипов ҳастам бо шумо ва имрӯз рубрикаи политикаи ҷаҳонӣ чӣ? бале бардору, чунин рубрика ма доштам дар канал ва муддати дароз буд ки дар ин бора видео намекардем, лекин якчанд комментария видеои гузаштаро дида ба хулосае омадам ки бо барқарорш кунем. Яъне касе намедона инаи плейлисти ҳастае ки дар бораи политикаи ҷаҳонӣ ма видео мекардам. Баъзеҳо дар реклама дар дохили видео писанд намеояд, лекин бардоро шумо як чиза ба назар намегиред ки блогера ба мисли ягон хабарнигор ё ин ки ягон баранда ё ин ки барномаҳое ки телевизионӣ ҳастай сохторҳои дига маблағгузорӣ намекунад. Блогер ин шахсе ҳастае ки худаш дар худаш кор мекунад ва маҳз сарпарасти ролико ҳамин рекламаҳое мешавад ки мо дар дохили видео мемонем. Яъне ки ин сӯзишвории видеоҳои мо ҳастае. Ҳар як кадоми шумо дар куҷое ки кор кунед накунед, кортон агар ба хотири хизмати халқ ҳам бошад, шумо маош мегиред. Мисол мегирем духтур хизмати халқ мекунад, лекин маош мегирад. Аз ҳамин хотир сӯзишвории видеоҳои мо ҳам ҳамин рекламаҳомоне. Лекин як эксперимент мекунем дӯсто. Роҳ ҳастае дар ин ҷа ки мо реклама намонем. Биёем ма дар ин видео реклама намемонам ва эксперименти мо чунин мешавад. Дар якум комментария ссилкаи донатай ки ҳар як кадоми шумо метонед ки ба ҳадди имкониятон сарпарасти худи роликошен. Ягон ҷои шӯхиш нестае бардор. Дар аслам ин донат кори ҳастае ки дар тамоми ҷаҳон ҳастае. Дар блогеру русам, дар блогеру американсам. Агар ки шумо тавассути донат битонед ки роликоро сарпарастӣ карда, мода чӣ лозимае реклама ки байни видеода як чизи зиёдӣ ҷойгирӣ мекунем. Марҳамат, эксперимента мебинем. Ссилка дар якум комментария барои дастгирӣ кардани канал. Ва агар нахоҳед дастгирӣ кардан, пас бугзоред ки рекламамо намонем. лайк монданро барои дастгирии барномаҳо фаромӯш накунед ва оғоз мекунем барномаро. Баъди охирон видео дар бораи ҷанги Исроилу Эрон бисёриҳо дар Telegram канал фикрҳои худшонро гуфтанд, фикрҳои худшонро баён кардан ва дар бораи оне ки ма дар барномаи пешинаам гуфтам ки чӣ гуна пропагандаи Исроил ҳаракат кардааст ки тавассути Нетаньяхуи, яъне ки дар асл Нетаньяхуи худаш муроҷиат кард ба забони англисӣ ба мардуми Эрон ки мардуми Ирон ва мардуми Израил рафиқҳои беҳтарин буданд аз вақти кираи бузург. ва вақтш расидагие ки шумо бояд якҷоя шавед атрофи байрақи хитон ва атрофи таърихтон ки бархостагие ба хотири озодитон аз зулм. Мардуми Эрона, касоне ки ба режими Эрон розӣ нестанд, зидди ҳукумати худи Эрон кунанд. ва ин кор зарбаи калон мерасонад, яъне ки ман дар оҷа таҳлил кардам гуфтам ва дар бораи ҳамин чизам дар иҷа гап мезанем ки якчанд бародарам фикрҳои худшонро гуфтанд. ва бале, дар ковери видео чӣ гунае ки диден расми Путин ва расми Доналд Трампа. Агар ки шумо да ҷолиб шавад ки Путину Доналд Трамп дар иҷа чӣ дахолат доранд, пас ман метавонам ки шуморо ҳайрон кунам дар ин видео. Хоб аввалан шурӯъ мекунем аз ҳамон пропагандае ки Нетаньяху ҳаракат кард ки мардуми Эрона ба зидди ҳукумати худаш кунад. ва чӣ гунае ки ман гуфтам, бале, ин хеле ҳам беақлона ба назар мераса ин намуд қабқон, лекин дар бисёр мардум кор мекунад. ҳамин тариқ ҳам як бинанда дар Telegram гурӯҳи ма гуфт ки ҳардаш бадан, чӣ Эрон, чӣ Исроил. бародаро, ҳамин намуди фикр хеле ҳам хатогии калон дорад. Ман ҳоло мефаҳмонам ва маълумотҳоеро мегӯм ки далили таҳлили ма мешавад. Яъне ки ман аз воздух гап намезанам. Таҳлили ма дар асоси дигар маълумотҳое ҳастае ки ҳамаира плюс минус мекунед, дар ҷавоб чунин натиҷа мебарояд. фаромӯш накунед дӯсто, як чунин сухан ҳастае дар байни ҳамагон. Мумкин бисёриҳои шумо бидонед ки душмани душманам мега дӯсти ман аст. яъне ин чӣ маъно дорад? дар ҳолате ки Эрон қатъи Исраил задааст, агар ки пеш аз ҷанги байни Эрону Исроил тида режими Эрон маъқул набоша ва ё ин ки ҳукуматаш ё ин ки дар умум Эрон худаш агар ба ту писанд набоша, ин дигар тарафа. Лекин дар ҳолате ки ҷанг рафтаст, ту бояд ин писанд надиданта нисбати Эрон як тараф монӣ, чунки дар иҷа душмани умумии шумо маҳз Исроил ай. Касе ки агар нафаҳмида боша, оддӣ карда мегӯм Исроил новобаста аз оне ки ту дар нағзаш мебинӣ ё ки шумуш мебинӣ чӣ кор мекунӣ намекунӣ фарқ надорад, душмани тай, яъне ки ба тариқи автоматӣ. Иша ман барои оне гуфтам ки менависанд ки ҳардаш паатан, мисол ҳардаш гуноҳгоран, ҳардаша худованд нест нобуд кунад гуфта ҳардаш меган. Ҳамин тарзи фикр хатое бародаро. Далилои ин гапҳои худам ки чӣ гуна
ин як яроқиши дестае ки тавассути пропаганда Исроил бояд ки зидди мардуми Эрон кунад ва ҳамин тариқ Эрона мағлуб кунад. Барои чӣ хотир ин маҳз яроқай, яроқи суханиам агар боша. Ба ёд биёрем ки дар вақти ҳуҷум ба Фаластин мардуми худи Исроил ба зидди режими худи сионистҳо буданд. Ба ёд дорем шумо ки дар кӯча баромадагӣ буданд, ба ёд дорем ки шумо ки кушоду равшан гуфтеста буданд ки зидданд ва Исроил ҳам албатта ки мухолиф дорад ба мисли дигар кишварҳо. Лекин шуморо ҳоло ман бугум ки кадом халқе ки ё ин ки кадом кишваре ки ва ҳамчунин ҳатто худи мухолифини Исроил ки бояд зиддаш бошанд, имрӯз ҳамашон қуввашона як кардагиянд барои дастгирии Исроил ва зидди Эрон. Чӣ шумо тасаввур карда метавонед накун? Гапе ки ман дар аввал гуфтам, душмани душманам дӯсти ман аст. ин якум масъала буд. Масъалаи дигар дар инҷа қайд мекунем, гап мезанем дар бораи фикри дигар бародар ки чӣ метавона ба куҷо оварда метавона бирасона. Оё Эрона мағлуб мекунанд ё ин ки Исроил мағлуб мешавад? Дар ин бора фикр мекунем, таҳлилои худмона, фикрҳои худмона баён мекунем, гап мезанем. Лекин пеш аз ин гап мезанем дар бораи даст доштан ва ё ин ки чӣ нақша доранд дар ин ҷанг Путин ва Доналд Трамп. Ман намедонам бародаро аз чӣ хотир бошад ки дар чунин барномаҳои муҳим маълимаҳо бисёр пайдо мешаванд. Як маълимааш хеле ҳам сахт хандондак дар видеои гузашта, яъне ки хатогӣ гирифтеста. Ҳама гапи муҳим амонда хатогӣ гирифтеста ки ядерни ё ин ки ядроӣ, яъне ки ядерни оружиеро гуфтеста. Бародар, ҳоло ман дар ин видео ядроӣ мегум ба хотири ту розӣ бошӣ, лекин айбай. Аввал пеш аз як каса ислоҳ кардан, ту бара аввал худ боомӯз. Ядерни оружиеро тоҷикӣ бигем, аслиҳаи ҳастаӣ мешавад, на ин ки аслиҳаи ядроӣ. Ман чунин гап мезанам, тарзи гапзанӣ ман ба забони оддии кӯчагӣ ки ҳама бифаҳма. Чени мане 10% аввал як канал букшо бикӯ, баъд биё мара ёд бутед чӣ гуна гап занам. Гап мезанем дар бораи нақшаи Путин ва Доналд Трамп дар ин ҷанг байни Исроилу Эрон чие. Ва барои ин масъала гап задан бояд ки камтарак ба қафо равем. Камтарак, бисёр не. Моҳи марти ҳамин соли 2025, яъне ки моҳи марти соли 2025 Доналд Трамп ба лидери Эрон нома мефиристад дар бораи имзои созишномаи нави аслиҳаи ҳастаӣ ва ё ин ки ядерни ё ин ки мувофиқи гуфтаи ин бародар дар комментария ядроӣ. ва роҳбари Эрон чунин пешниҳоди Доналд Трампа дуруғин меҳисобад. Хоб, ба ёд бигирем ки ин масъаларо. Масъалаи дигар, сабаби ҳуҷуми Эрон ба Исроил оне буд ки дар видеои пешина гап задем. Аввалан Исроил ҳуҷум кард ба Эрон ва як чанд фармондеҳои калон ва роҳбарое ки дар ҳамин барномаи ҳастаӣ кор мекардан ҷавобгӯ буданд, инженеру олимову дигароша нобуд кард. Барои чӣ? Барои он хотире ки Исроил метарса аз Эрон, то ки ӯ барномаи ҳастаӣ тайёр накунад. Тарсиданаш оне ҳастае ки Эрон ба чунин яроқҳо ӯра таҳдид кардагия мегӯяд. Ва ногуфта намонад ки барномаи ҳастаӣ ё ин ки ядерӣ, биё бародар оддитар гап занем, ядерӣ бигем, хубтар шумо фаҳмо мешавад. Ин намуди яроқ дар тамоми ҷаҳон маънае истифода карданаш ва кишварҳое ки надоранд сохтанаш маънае. Эрон бошад чунин имконията дорад барои сохтани чунин яроқҳо. Акнун мегзарем ба оне ки роҳбари Эрон чунин пешниҳоди Трампа дуруғин меҳисобад. Дар ҳолате ки қабул накардан, Нетаньяхуиро тарсаш то чанде сахттар шидан мегирад ва дар ҳамин ҳолат ҳуҷум мекунад. Хоб, ба ёд бигирем ҳамаи чизоро, як чанд далелро мегӯм, баъд ҳамаира плюс минусу зарб мекунем ва хулоса мебарорем. Дар асоси ҳамин таҳлил мешавад. Фақат чизое ки ман мегӯм, ба ёд бигирем, ин маълумотҳои дақиқа. Як чанд қадар пеш, ҳатто вақте ки Доналд Трамп президент нашида буд, ман шумо да гуфтагӣ будам ки агар Доналд Трамп шава, ҳолати ки ҳаст бадтар мешавад нисбат ба муҳоҷир дар умум да ҳама. Ва шумо ин кора дидем ки якум чизе ки Доналд Трамп кард, сахттар кард барномаи муҳоҷиратира. ин як тараф буд, хеле аз мавзӯъ берунтара, дар бораи умуман мегӯм. Ман аз чӣ хулоса баровардам ҳамон вақт? Аз оне ки қатъи Путин хеле ҳам мустаҳкамай Доналд Трамп. Ба он нигоҳ накарда ки Путина дар ин ҷангаш тамоми кишвар тақрибан зид баромаданд, санксия карданд, аз ҷумла худи Америкам ки дар он вақт Ҷо Байден буд. Ман барои чӣ гуфтам вақте ки Трамп биёя, ҳама кор чепе мешавад? Барои он хотире ки вақте ки Доналд Трамп омад, ҳоло Доналд Трамп
дастгирӣ мекунад Путина ба як сабаби коре ки Зеленский дар вохӯрӣ костюм напӯшида наомада ё ин ки ҳурмат накарда гуфта муносибатша нисбат ба Украина вайрон кард. Ва бале бардорғозо мо дар бораи ҷанги Украина гап назадастем. Ино дар асоси ҳамино таҳлил мешавад. Хуб гӯш кинед, фақат ба диққат гӯш кинед, видеоро нагзаронед, паузам накунед. Хуб гӯш кинед, ман чӣ мегӯм. Яъне ки баъди президент шидани Доналд Трамп муносибати Амрико бо Россия куллан тағйир меёбад, аз ҷумла бо Украина. Инам ба ёд бигирен. Акнун мегзарем ба соли 2024, моҳи декабри соли 2024. Wall Street Journal менависад ки дастаи Доналд Трамп пешбинӣ кардастанд имкониятҳои зарба задан ба объектҳои ядерии Эрон. Бале, зарбаҳо мешава имрӯз, яъне ки аниқтараш ин моҳ, лекин аз тарафи Амрико не, аз тавассути қувваҳои сахал. Тонистен ягон чира плюс минус карда ягон натиҷа бироварден. Агар ҳоло ҳам не, ягона кишваре ки аз ҳамада сахт дастгирӣ мекуна дар ин ҷанг Исроила мас Амрикоай. Анака ҷолибиш дар ҳамиҷа ҳоло сар мешава, хуб гӯш кунед. Амрико ки соли 2024 гуфт ки имкониятира нигоҳ кардаста имкониятира ки зарба зана ба объектҳои ядерии Эрон дастгирӣ мекуна Исроила дар ин ҷанг ва зарба ба объектҳои Эрон расид аз тарафи Исроил. таҳлили дигар. хоб, барои натиҷаи таҳлила баровардан дигар тарафша нигоҳ кунем. Россия додигирифт созишномат барои яроқ бо Эрон дора. Яъне ки фикр мекунӣ тарафи Эронай. Дариҷа адно но астай. Хуб гӯш кунед. Пеш аз ин ман гуфтам ки муносибати байни Амрикову Россиям тағйир ёфт вақте ки Доналд Трамп омад ва зидди Украина шуду тарафдори Россия. Ино дар ин байн чӣ кор мекунанд? Ба диққат гӯш кунед. Россия гарчанде ки тарафи, яъне ки созишнома дошта бошад, додигирифт дошта бошад аз ҷиҳати яроқию дигар корошон бо Эрон, муносибатшон хати Доналд Трамп хеле ҳам хубай. Ва Доналд Трамп, яъне ки Амрико дар ин ҳолат дастгирӣ мекуна Исроила. Россия боша дастгирӣ намекуна Исроила. Фаҳмидастен, яъне ки Эрон Россия, Исроил Америка. Лекин дар ҷойҳои дигар мемонем Эрона қатъи Исроил. Исроила дастгирӣ мекуна Америка, Эрона мемонем қатъи Россия. Лекин дар болои боло муҳим тори торда Россияву Америка, Доналд Трамп қатъи Путинай. Ки ба забони оддӣ агар бигирем кришоҳои ҳарда ин тараф ки қатъи якдигаршон ҷангидастанд, ҳардашон муносибатшон созай. фаҳмидастен чӣ гуна бозии калон рафтаста ки фаҳмиданаш хеле ҳам душворай. Ва акнун дигар тарафша гап мезанем, агар ки ҳоло ҳам оддӣ нашидагӣ боша. Дар дилхоҳ ҳолат фикр кардан дар корае ки як кишвари дигара дастгирӣ мекуна ба хотири бурд кардан ё ки ба хотири бой додан, фоидаи он кишвар дар чие? Яъне ки кишваре ки як кишвари дигар дастгирӣ мекуна, ҳам ту дастгирӣ намекуна. Бояд як фоида ба ӯ боша. Яъне ки Доналд Трамп худаш ният дошт зарба заданда. Ва имрӯз зарба аз тарафи Исроил меояд. Яъне ки фоида ба худи Доналд Трамп ҳаст. Мегзарем ба тарафи Россия. Россия барои додигирифтшон созишнома дорад бо Эрон. Акнун дар бораи фоидаву зарараш агар гап занем, чӣ гуна фоида, чӣ гуна зарар ин ҷанг ба Россия меорад. Дар нигоҳи аввал ба назар мерасад ки Россия дар як пушти ҳастад ки ягон таъсир ин ҷанг ба Россия оварда наметавонад. Лекин дӯсто, таъсири аз ҳамада калон маҳз ба Россия меояд. Чӣ аз тарафи Исроил, чӣ аз тарафи Амрико, чӣ аз тарафи Эрон. Аз се кишваре ки як ташкириш дата дигаш ҷанг кардастаем, таъсири калонишон ба Россия меояд. ҳоло бисёр одамои тарафдорои кунлесо дигараш бошанд, мебурояд комментировать мекунанд. Аввалан шумо гӯш кунед бародаро, ман имконияти таҳлил дар дасти хитон метавонам. Баъдан хитонам ба фикри хитон таҳлил кунед. нигоҳ кунед чӣ гап мешавад. Дар ҳолати ҷангидани Исроил бо Эрон ки Доналд Трамп пеш аз ин ҷанг бо Путин суҳбат кардагиянд, пеш аз ин ҷанг бо Путин дар умум ё созан, баъдан ҷанг мешава. Пеш аз ин кор муносибатша Доналд Трамп бо Украина вайрон мекуна ки Амрико дар ҷанги Украинаву Россия бояд ки не дар умум кӯмак мекарданд, яроқии молиявӣ ҳаматарафа. Дар ҳолате ки муносибатшонро вайрон кардан чӣ мешава? Бале, кӯмак намекуна Украинада. И ба фоидаи кӣ мешава? Бале,
ба фоидаи Россия, яъне кӯмак накардани Амрико ба Украина ба фоидаи Россия мешавад. Дуруст. Акн дигар тарафша нигоҳ кунем. оне ки Амрико кӯмак накна ва дар назди дигар халқ безеб натова наган ки чӣ ба кӯмак накардестӣ, ба он нигоҳ накарда ки муносибатшона вайроншудагӣ боша, дар инҷа бояд якта причина боша, якта сабаб боша. Ва сабаб бале чӣ? хитон бигӯен. Бале Исроил. дар ҳолате ки Исроила дастгирӣ мекунад, кӯмакҳои молӣ ё ин ки яроқию дигарша метавонад ки пеш биёра Исроила. мақсад мо ҳоло Исроила кӯмак мекунем. барои ҳам хотири Исроил, яъне ки дар ҳолати баъдтар қарор дора мега, мо инро кӯмак мекунем. дар инҷа кӯмак намекунад Украинара. ин мешавад ба фоидаи ки? Ба фоидаи Россия. дар ҳоле ки Путин бо Доналд Трамп кентои ништияган. якта таъсир ба тарафи хубиш аз ин ҷанг ба Россия. дигар масъалаша мегзарем. дар ин ҳолат нефт хеле ҳам нархаш ба боло меравад. дар ҳолате ки агар ки зарба ба Эрон зананд, яъне ки тасаввур кунед, дар ҳолати зарба ба Исроил заданам фоида ба Россия мешавад. фаҳмидед на? а дар ҳолати зарба ба Эрон задан нархи нефт боло меравад. ки фоида ба кӣ мешавад? иша хитон бигӯен. бале ба Россия, ки ҳамин хелам шид. дар як чанд рӯзи аввали зарба задан аллакай нархи нефти Россия як чанд фоиз ба боло рафт ва дар умум дар бозори ҷаҳонӣ нархи нефт ба боло хест. ва ин сабаб метавонад бошад ки дигар санксияҳои ҷаҳонӣ аз Россия дур шаванд, чунки нефт лозим мешавад. фаҳмидем ки дар инҷа чӣ нақш дошта Доналд Трамп Путин. хоб, ман умедворам бародаро ки ҳаматон фаҳмида бошен ва агар ки нафаҳмида бошен такроран тамошо кунем видеора. баъзе бародаро мегӯянд ки фаҳмондани ма бисёр чизоеро ки маҳз чизоеро ки таҳлил мекунам душвортара. хубтар мебуд ки ма доскара мемондум, мефаҳмондум, ба мисли таҳлили барномаи расследования Крокус-Ситиро кардагӣ будам. Ман фикр мекардам, ба худ ман фикр мекунам ки оддия, мақсад он қадар чизи душворам набуд. дар ҳоле ки дар сари ма буд ин гап, он қадар душвор ба назар намерасид, лекин вақте ки гуфтум ша фикр мекунам мумкин е ки баъзеҳода нофаҳмо боша. агар нофаҳмо боша бародаро аз сар тамошо кунед ва ё ин ки телеграм канал бигзарен. дар телеграм канал бо хубтар метавонем дар ин бора ягон ҷои дигаша аз сар бо пурратар баррасӣ кунем. ва фаромӯш накунед дӯсто лайк монданам ва дар якум комментария ссилка барои донат, барои дастгирии барномаҳо. фаромӯш накунед ки ман дар ин барнома махсус реклама нагузоштум ва нигоҳ мекунем. оё мо метавонем чунин кор кунем ба мисли каналҳои дигар пешрафтаи зарубеж, дигар ҷоҳо ки худи тамошобин дастгирӣ кунад ва маҷбур набошем ки реклама монем дар видео. хуб, акнун мегзарем ба саволи дигар дар борае ки бародар дод. чӣ мешавад? натиҷаи ҳамаи кор чӣ метавонад шуда бошад? ин савол як ҷавоби хеле ҳам оддӣ дорад ки ягона зоти пок Аллоҳ метавонад ки чӣ мешавад. ва мо боша бандаҳои оддӣ метавонем ки фикри худмона дар ин бора баён кунем. любой эксперти ҷаҳонӣ метавонад ки хато ҳам кунад, лекин фикри озод баён карданда ягон кас мамнӯъ кардагӣ нестае. ва фикри ма чие дар ин бора? Исроил гуфтагие ки барномаи ҳуҷумиш 2 ҳафта давом мекунад ва чӣ қадар имконият доранд ҳар ду тараф барои бурд кардан. бале ки Эрон калонай, қувваи ҳарбиш ҳам хеле ҳам зиёдай дар муқоиса ба Исроил. бисёриҳо дар комментария ҳамин гапа мегӯянд. бале бародаро, шумо дуруст мегӯед, лекин дар инҷа якта лекинай. кадом лекин? амрико силаи ҳарбии калони ҷаҳонӣ дар қанати Исроил. албатта ҳама мо мехоҳем ки касе кадом кишваре ки зидди мардуми мусалмонай Аллоҳ ба хок яксон кунаша. лекин аналитика пурсиден, марҳамат. дуюмаш, чӣ гунае ки калонам боша, қувваи ҳарбӣ зиёд дошта боша ҳам Эрон аз хотири режимаш аз ҷиҳати пешрафти техникӣ қафоай нисбат ба Исроил. яъне ки аз ҷиҳати техника ва аз ҷиҳати технология замонавӣ фарқияти хеле ҳам калон аст байни ин ду кишвар. баъдиш нигоҳ кунем, агар тарафи Исроил агар ки дар қанаташ Амрико ҳам боша, лекин дар қанати Эрон фикр ки ни дигар давлатҳои исломӣ не бародаро. дар инҷа мутаассифона мешавад ки Эрон худаш зидди давлатҳои бале бисёр исломиҳо. чӣ ба ки бисёриҳо дар мумкин ҳайрон шаванд ба хотири мазҳаб. фаромӯш кардем,
бале мумкин ки бисёриҳо фаромӯш кардагӣ бошанд. А дигар як тараф Россия холӣ мемонад ки Россияро аллакай камтар пештар гап задем ки чӣ кор кардастед дар ин байн. Яъне ки созишномаи хича метавонад ки қад накна, но дар умум Россия да чӣ бой бита Эрон, чӣ бурд кна фарқ надора. Аз ҳар ду тараф фоидааш мешава. Бой бита аз ҷиҳати нефт бурд мекуна Россия, бурд кна аз ҷиҳати армия бурд мекуна Россия. Чунки агар ки Эрон ба қувват бироя, яроқ ба Украина не, аз тарафи Америка ба Исроил дода мешава. Россия бурд мекуна. Агар ки Эрон мағлуб шава, аз тарафи нефт Россия бурд мекунад. Яъне ки позитсияи Россия шумо дақиқ кунед бахтона. Дар инҷа як тарафи дигаре мемонад ки ҳамин ҷиҳат нақши хеле ҳам калон мебозад барои бурд кардан ё ин ки мағлуб шудани Эрон. Ин маҳз ана ҳамун пропагандае ки ман дар аввал гап задам ки Исроил ба зидди мардуми худи Эрон кардааст. Агар ки пропагандаи Исроил битона ҳамин қадар таъсире бирасона ки мардуми худи Эрон бихеза, ба зидди ҳукумати худи Эрон метавонад ки режими Эрон шикаст бихӯра. Ва ин гувоҳӣ ҳаст. Ва ҳатто ҳукумати худи Эрон ҳам дар ин бора дарак дора ва аз ин чиз метарсанд, чунки созишнома кардагиам бо Россия барои ҷои бехайф гузарондани одамои муҳими Эрон. Созишнома бо Россия кардагианд. Яъне ки дар ҳолати кор аз ҳад гузаштан, ин одамои муҳим ба мисли Башар Асад ба Россия мекучанд. Яъне ки чунин созишномаро пешакӣ тайёр кардан барои чие? Яъне ки чунин кор дар кадом ҳолат метавонад ки рух бита? Ба фикри ман, агар ки Исроил гуфтум ки битона ки мардума ба зидди худи ҳукумат кунад, яъне ки чӣ митинго шавад дар кӯчаҳо, бихезанд мардуми худшон ба зидшон. Ва барои ин кора кардан чӣ кор кардааст Исроил? Исроил мега ки ба зидди мардуми Эрон наҷангидааст, ба зидди ҳукумати ӯ ҷангидааст. Агар ки ҳукуматаш созишнома имзо накуна, чизе ки Исроил мехоҳад накунанд, пас ӯ маҷбур мешаванд ки зарба зананд. Дар ин ҳолат агар чунин фикр кунад мардуми Эрон ки худи ҳукумат сабаб шудааст ки Исроил зарба бизана, пас метавонад ки мардуми худи Эрона ба зидди ҳукумат кунанд. Кора метавонанд ки ба дасти мухолифини худи Эрон кунанд. Яъне ки агар мухолифин ҳамин қадар қудрат доштагӣ бошад ки мардуми Эрона ба зидди ҳукумат бихезонанд, Исроил метавонад ки дастгирӣ кунад мухолифина ва мухолифин ин корро анҷом бидиҳанд. Агар ки чунин кор шава, режими Эрон метавонад ки барҳам бихӯрад. Яъне ки мардуми худи Эрон танҳо ба сухани Нетаньяху хеста наметавонад. Яъне ки бояд ӯ як одами аз дурун одами наздикӣ боша ки баъдан ҳатто мардуме ки зидам боша ба гуфтаи ӯ бихезанд. Намешавад ку бигӯяд ки ба хотири сухани Нетаньяху хеста. Яъне ки агар Исроил битонад ки ягон созишнома кунад бо мухолифини Эрон, пас метавонанд ки ҳукумати Эронро барҳам битиҳанд. Агар ки чунин кор нашавад, чӣ қадар шанс дорад ки Эрон дар ин ҷанг ғолиб омадан? Муддати дароз давом кардани ин ҷанг ба зарари Эрон мешавад, на ин ки ба фоидааш. Яъне ки чӣ қадар муддати кӯтоҳ давом кунад ин ҷанг, ҳамин қадар ба фоидаи Эрон мешавад. Ман ҳамин қадар гапа гуфта метавонам. Барои чӣ хотир ки шумо фаромӯш накунед ки Исроил зидди мушак дорад. То ин ҳамлаи марҳалаи сеюме ки ҳамун шаб Эрон зад, ин қадар мушакҳое ки то ин вақта дар куполаи ҳамун Исраил омадагӣ буданд, ҳамаша мегардонд. Ба ёд дорен? Чӣ сабаб мешавад ки мушакҳои Эрон расанд? Шумора бародаро, шумора. Яъне ки як бора шумораи хеле ҳам зиёди яроқ дар коре ки системаи ПВО натона зада. Ракетаҳо мушакҳое ки сар дода мешавад ки дигар мушакҳоро мезананд. Дар кадом ҳолат наметавонад ҳифз карда, дар ӯ ҳолате ки аз ҳадди бад зиёд боша. Яъне ки дар сеюм марҳала ҳамун шаб тонист мушакҳои Эрон ба ҳадаф бираса ба хотири оне ки шумораш хеле ҳам зиёд буд як бора. Яъне ки аз ин фаҳмида мешавад ки барое ки ба Исроил Эрон зарбаш раса, бояд ки як бора шумораи хеле ҳам зиёди мушакҳоро кунад. Яъне ки мефаҳмем ки чӣ маъно дорад. Ҷанг муддати дароз давом ки кард, яроқ хеле ҳам зиёд сарф мешавад. Ва ин барои кадом тарафе ки набоша, хароҷоти зиёди яроқ аз ҷумла мушакҳо хуб нест. Ва ҷанги байни Исроил Эрон ҷанги заминӣ намешавад, чунки байншон фарқияти сарҳадие. Ҷанги асосан ҳавоӣ мешавад. Мо тарафдори сулҳем. Ҳамеша бигзор ки Аллоҳ хор кунад чӣ кишвару чӣ шахсе ки ба зидди мардуми мусалмон астай, пирӯзӣ ба мардуми мусалмон. Фикр ақидаихтонро дар комментария бинависен. Албатта ки шумо чӣ фикр дорен? Фикрҳои шуморо ҳам мехонем. Ҳамчунин бидорен дар Telegram каналам
фикрҳоятонро баён кунед. ссилкаи телеграм канал дар якум комментария ва ҳамчунин метавонед ки дастгирӣ кунед барномаҳоро бо ссилкаи донат бо лайкотон ва ҳамчунин дӯсто дар рӯи экранатон ссилкаи веб канал мебарояд ки дар онҷо видеоҳое мешавад ки дар YouTube канал нест. беҳтарин видеоҳо барои зеҳн, барои мантиқ, дар умум видеоҳое ки дар ҳаётон лозим мешавад. ва ҳамчунин рӯз дар бораи пропаганда гап задем. Дар бораи пропаганда ҳам ман дар онҷо видео дорам. хеле ҳам видеои муҳимае ки чӣ гуна одамро маҷбур мекунанд ки аз ҳақ рӯ бигардонад, чӣ гуна одамро маҷбур мекунанд ки ба дурӯғ бовар кунад, ботилпараст шавад ва чӣ кор бояд кунад ки чунин яроқ аз дидита истифода карда натонад. Дар ин тарафта боша дигар видеоҳо аз ҳамин рубрикаи политикаи ҷаҳонӣ. Ҳамада хайр, то видеоҳои оянда.